ассалому алайкум дӯстон, шумо дар видеои навбатии барномаи Чӣ гап дар шабакаи беҳтарин яъне Knockout қарор доред ва мо имрӯз дар бораи мусоҳибаи ҷангаварони UFC дар Twitter ва шартҳои Джейк Пол ба Дана Вайт гап мезанем. дар ягон ҷо ба ҳузур ишта видеоро то охирша тамошо кунен, мо боша сар мекунем. Рафтем. ҳамчунин дӯстон, пеш аз саршаи видеоролик мехоҳам миннатдории худамро ба ҳар як таи шумо расонам. имрӯз шумораи обуначиҳои мо ба 23 000 нафар расид. маҳз ана ҳамин дастгирии ҳар яки шумо аст дӯстон. дар якҷоягӣ мо ҳама корро метавонем. раҳмати калон ба ҳар як таи шумо. ҳазор раҳмат. ҳаматона қичоқ кардам. Саломат бошен. И конечно же подпискаву лайку там Иисусна не забывайте. Мали саломат бошен. ҳазор раҳмат. сараввал аз он сар мекунем ки субҳи имрӯз мужзам ва блогери амрикоӣ Джейк Пол бо муроҷиати калони худ ба Дана Вайт шартҳоеро номбард кард ки аз бокс ба UFC мегузарад. биён шартҳои Джейк Полро гӯш мекунем. якум, музди ҳар як ҷанговарро барои муҳориба ҳадди ақал то $50,000 зиёд кунед. дуюм, 50% фоидаи солонаи UFC-ро ба ҷанговарон кафолат диҳед. сеюм, ба ҳамаи ҷанговарон ёрии тиббии аввалин дараҷа фароҳам оварда шавад. бисёре аз хатмкардагони UFC ҳастанд ки рӯшод муроҷиат карданд ки то ҳол аз дарди мағзи сар азият мекашанд. ба шумо 5 рӯз муҳлат дода мешавад то ки инро қабул намоед ва то санаи 31 марти соли 2022 баррасӣ намоед. ҳангоме ки ин шартҳоро баррасӣ намудед, ман дарҳол аз бокс меравам, ба USADA меравам ва бо UFC барои як муҳориба бо Хорхе Масвидал шартнома мебандам. ба ҳама ҷангаварони UFC гуфтаниам ки вақти мавқеи бузургро соҳиб шудан фаро расидааст ва барои худ ва ҳамкасбони худ қадрнокӣ омода кардан. шумо арзандаи пули зиёд ҳастед. шумо арзандаи ёрии тиббии аввалин дараҷа ҳастед ва пеш аз ҳама шумо арзандаи озодӣ ҳастед. якдигарро дастгирӣ намоед. ман душмани шумо нестам. ман ҳимоятгари шумоям, менависад Джейк Пол дар Twitter. Джейк Пол боз ҳамчунин пас аз ин муроҷиати худ дар твити навбатии худ Конор Макгрегор, Нейт Диаз, Ҷон Ҷонс, Исраил Адесаня, Камару Усман, Роуз Намаюнас, Хорхе Масвидал, Фрэнсис Нгану, Ҳамза Чимаев ва Ҳабиб Нурмагомедовро қайд намуда чунин нависонд: чанде аз ҷангаварони пешина ва ҳозираи UFC муроҷиати маро ба Дана Вайт дастгирӣ мекарда бошанд. ҳамаи шумо мехоҳед бубинед ки чӣ гуна маро дар октагон ба хоби ширин роҳӣ мекунанд. ҳамин тарне ҳамаи шумо метавонед инро иваз кунед. дар ҷавоби ин суханҳо ҷангавари чеченитабор Ҳамза Чимаев чунин ҷавоб дод: Дана, ба ман иҷозат деҳ то ки ин ахмақи Джейк Полро хуншор кунам. ҳамчунин босси UFC Дана Вайт ба муроҷиати Джейк Пол дар мусоҳибаи MMA ҷанги ҷавоби худро дод. биёин суханони президенти UFC Дана Вайтро гӯш мекунем. ту ба саволе ки рӯшод гуфта будӣ ки ман кокаин истифода мебарам ҷавоб надодӣ. аз ҳамин хотир ман ба ту гуфтам ки ту дар ҳама ҳолат маро барои истеъмол кардани кокаин дар давоми 10 сол санҷиш карда метавонӣ. ман боварӣ дорам ки ту аблаҳ ҳастӣ. ту стероид истеъмол мекунӣ. барои ҳамин ман мехоҳам туро дар давоми 2 сол аз тест гузаронам. ҳамчуноне ки ту имрӯз баромад кардӣ, ягон нафар дар рӯи замин ҳеҷ гоҳ фикр намекунад ки ту дар ҳақиқат инро ту нависта бошӣ. ту дар ҳақиқат беақл ҳастӣ. агар шумо ягон вақт яке аз ҷангҳои ӯро тамошо карда бошед, дар пушти ӯ як марди бинидароз бо риши баланд дар рӯй дошта қарор дорад ва ман кафолат медиҳам ки ин кори дасти ӯ аст. ӯ вақтҳои пеш дар ман ҳамчун мусоҳиб, яъне бухгалтер кор мекард ва ӯ айни ҳол дар таги дасти ман кор намекунад ва ман фикр мекунам ки ӯ ахмақ аст. аммо агар шумо ду каса фикр кунед ки ин корро беҳтар мекунед, бо ҷанговарон хуб муомила мекунед назар ба мо, пас худатонро оташ занед. Джейк Пол, бизнеси худатро кушо. ин осон аст. ин мусоҳиби беақлро кор фармон. ӯ метавонад ин корро пеш барад. ин кори шумо аст. шумо ҳамла карда истодаед. шумо ҷангҳои пулакиро барои тамошо фурӯхта наметавонед. шумо Хорхе Масвидалро даъват карда истодаед, чунки ӯ ситораи ҷангҳои пулакӣ мебошад. Нейт Диаз, Конор Макгрегор, Майк Тайсон, ҳама инҳо суперситора ҳастанд дар фурӯши ҷангҳои пулакӣ. аммо ту боши ситора нестӣ. ту наметавонӣ ҷанги худатро бо пули калон барои тамошо бифурӯшӣ. ман омодаам, ахмақ. ман кокаин истеъмол намекунам. ту стероид истеъмол намекунӣ? биё инро месанҷем. Джейк. хуб дӯстон, ана ин буд ҷавоби шефи UFC Дана Вайт ба Джейк Пол. хуб дӯстон, ман дар ин бора чӣ гуфтаниям? гуфтаниям ки Джейк Пол дар ҳақиқат барои ҷангаварони UFC хизмати калон карда истодааст. ҳамчунин замоне Конор Макгрегор низ ин гуна сухан карда буд, аммо Джейк Пол чанд маротиба зиёдтар карда истодааст. ва ман боварӣ дорам ки маҳз ана ҳамин блогер бо номи Джейк Пол сабабгори ҳаёти хуб барои зиёде аз ҷангаварони UFC мегардад. ҳамчунин боз ҷангавари амрикоӣ Тони Фергюсон Майкл Чендлерро ишора карда чунин нависонд: ана арӯсдухтари ман Майкл Чендлер.
Дана Вайт ба ман хабари туро расонд. Ҳамон хабаре ки ту гуфтаи омода ҳастӣ барои бо ман ҷангидан дар моҳи апрел-июн. Шояд ту рӯзи зарба хӯрдани худро ба вақти дур гузоштанӣ. Ин мавсими мубориза ҳаст. Мард бош. Дар суханони гуфтаи Эл-Кукуӣ биёин ҷавоби Майкл Чендлерро гӯш мекунем. Оҳ, Тони, дар ин бозӣ якчанд нафар аст ки ман дар ҳақиқат ҳурмат мекунам. Аммо аз меҳнату арзандагии ту, на ин ки аз нишонаи ҳозираи худ дар дивизиони вазни сабук. Ман туро аз овози саршавӣ то овози тамомшавӣ мезанам. Дуогӯ бош ки довари хуб доварӣ кунад. Мебинем ку ин ҷанг баргузор мешавад. Ҳамчунин дӯстон Рафаэл дос Саньоси бразилӣ ба суханони гуфтаи Тони Фергюсон ҷавоби худро дод. Суханони Рафаэл дос Саньос: Тони Фергюсон, ту 19 феврал нақша дорӣ? Ман розигии худро аз тарафи худам ба ташкилоти UFC аллакай додам. Хуб дӯстон, ҳам акнун интизори хабари расмӣ аз тарафи босси UFC Дана Вайт мешавем. ҳамчунин дӯстон шумо дар комментария нависед ҷанги киро бо ки дидан мехостед, Тони Чендлер ё ин ки Тони Рафаэл. Ман ҳатман фикри шуморо мехонам. ҳамчунин аз ин суханҳо боз як ҷанговари дигари вазни сабук хабардор шуда Рафаэл дос Саньосро ба майдон даъват кард. ин албатта Рафаэли дигарӣ мебошад. ӯ ба гуфтаҳои Рафаэл дос Саньос чунин ҷавоб дод: мо ҳама аллакай ҷанги шуморо дидем ва ман аллакай ба UFC ҷавоби худро додам ки ман дар ин рӯз омодаам. Нависон Рафаэл Атаман Физиев. Хуб дӯстон, инҳо буданд сархати хабарҳо аз саҳифаи твиттерии ҷанговарон. Агар шумо то ҳол ба шабакаи мо обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳамарӯза мо хабарҳои ММА-ро пешкаш мегардонем. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва ҳамеша бо шабакаи Накаут тижӣ бошед. то видеоролики навбатӣ, хонаободу сарбаланд бошед.